бо мақсади дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Ортиқ Ҷумаеви ҷамъияти навободи шаҳри Турсунзода 3 километр роҳи нақлиётгард мунфарш мегардад. имрӯзҳо дар деҳаи мазкур асфалтпӯш кардани роҳҳои нақлиётгарди байниdeҳавӣ идома дорад. дар ҷараёни ин иқдом тамоми сокинони деҳа фаъолона иштирок намуда ҷиҳати ободу зебо гардидани як гӯшаи диёри хеш ҳиссагузорӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки мунфарш кардани роҳи деҳот бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ роҳандозӣ карда шудааст. раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам аз рафти асфалтпӯш кардани масири байниdeҳавӣ дидан карда бо сокинон суҳбати самимии доир сохт. дар ин баробар аз аҳолӣ ва мутахассисони соҳа даъват ба амал овард то ки асфалтпӯш кардани роҳро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. сокинон аз ин иқдом рӯҳбаланд гарда қайд карданд ки барои боз ҳам ободу зебо гардондани маҳалли зисти хеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. чанд соли охир маҳаллаи мо раҳҳош таъмирталаб буд. раҳмат ба раис шаҳар, мақомоти маҳаллӣ, ҷамоати навобод, сокинони деҳа дар як ҷоя шуда маҳалларо асфалт карданем. дар оянда корҳои обониёниро идома медиҳем. бояд тазаккур дод ки дар шаҳри Турсунзода бунёди иншооти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонии таъмиру барқарорсозии роҳҳои нақлиётгард, насби симчӯбҳои нав ва дигар корҳои созанда ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзҳо мушоҳида мегардад ки дар тамоми гӯшаву канори шаҳр корҳои созанда вусъати тоза мегирад. дар ин баробар аҳолӣ низ ҷиҳати амалишавии чунин амалҳои неку шоиста даста ҷамъона камари ҳиммат баста имрӯзҳо кӯшиш намуда истоданд то ки маҳалли зисти хешро ободу зебо намоянд. ба мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҷамъияти деҳоти Навобод асфалтпӯш намудани роҳҳои байни деҳавӣ идома дорад. дар деҳаи Ортиқ Ҷумаев мардуми деҳа иқдом гирифтанд ки 3 километр раҳро асфалтпӯш намоянд. айни ҳол 1 километр раҳ асфалтпӯш намуда истодем. дар деҳаи Обшорон бошад инчунин 1,5 километр роҳро асфалтпӯш намудем. мардуми деҳа бо иқдом гирифтанд ки боқимонда роҳҳои байни деҳаро асфалтпӯш намоянд. мо ният дорем ки дар тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамъияти деҳоти Навобод роҳҳои байниdeҳавиро асфалтпӯш намоем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва аҳолии деҳоти Навобод дар оянда мақсад доранд ки дар дигар деҳаҳо низ роҳҳои нақлиётгардро пурра асфалтпӯш намоянд.